ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷей. дӯстони азиз, боз як навори нави имрӯза аста ки мошинои нав раво карда ки мо қабул карда пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар махалли мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки дошта бошед, марамат сурат маълумот шуд дар ин ҳамин номури имо баста буда экранмота роӣ кунен. мо дар видеои оянда реклама фурӯшда мегузорем. дар имрӯза навор ҳастай сечкаҳо ҳастай мошинои советский Opel Vectra, Opel Hatchback ва ҳастай мошинои боркаш ва дигар мошина ҳастай ки ҳамаашон бо нархҳои арзон баҳри шумо омода кардем. мошинои боркаш ҳам ҳастай ва Daewoo Nexi дам ҳастай ва мошинои акселератораи Москва ҳастай. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 168 томонӣ. навор асар мекунем, маромат рафте. дӯстони азиз, пеша наворро сакана якта грузоперевозкаи хуберо ба шумо тавсия метиҳем ки компания якаи Ёқубҷон яка борои шуморо аз территорияи Москва, Московский област қабул мекунад ва ба территорияи Тоҷикистон оварда мерасонанд. территорияи Душанбе, Любой ҷош ва территорияи Хатлон, Любой ҷош. баъд дӯстони азиз, чара фаромӯш накунед ки агар ки шумо бортон агар дар хона боша, дар Московский област ам боша, мошини майда ам донанд ки мераванд ки мошини майда кати бортона ай ҷой кортон ва ай хонашон гирифта то пеши камаза худашон мебиранд. агар ки бортон бисёр боша, худашон омада аз хонатон мегиранд. бори шуморо ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ, шаҳри Бухта, Уярӣ, Қазиқала, Данғара, Кӯлоб, Восей, яъне ки территорияи Хатлон, Любой ҷош 100% Любой ҷош меорем мега территорияи Хатлон ва территорияи Душанбе ам гирдванаш Любой ҷо мебаранд. ғайр ҳамин территорияи Хуҷанд ва Помир ҳамин территорияи Душанбе мутобиқи марказӣ ва тарафи Хатлон Любой ҷош мебаранд. дӯстони азиз, компания боварӣ ҳастай ки бо нархи арзон аз номи канали мо гап занем ба шумо скидка мекунанд. сета рақам ҳастай ки ҳар се рақамошон кор мекунанд ва ҳамаш дар WhatsApp ҳам пайваст доранд. компания беҳтарин имрӯз пага ки боршон пур мешавад, бор раки мекунанд, яъне ки чандта камаз доранд, метавонед ки бо дили пур бортона равон кунед. маромат ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яка мошини фурӯшии имрӯза ҳастай дӯстон ки Opel Vectra A ҳастай ки соли 16-1995 ҳастай ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. объём мотор 1.6 литраи коробка механикаи сайистани мошин мегад беҳтаринай. мошин баъдрон 3-4 сол ҳастай ки дасти як одамда гаштесай. умуман мега задагии пӯсидагӣ надорад. мошин масъала намехӯрад. мошин такси гаштагӣ нест дӯстон азиз ва 4 балон мегад 80%. мошинча мега 100%. 3-4 солае ки дасти як одамда гаштесай. чихолои пачка, салон тоза, райдно краска, магнитофон ва монитор ҳама чӣ дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара ва фурӯхта мешавад бо нархи 22 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. 22 000 мега срочно мега пул далакурай бо арзон мешавад. тенболи ки 95 сол мошини хеле ки дасти як одамда гаштагай беҳтарин ҳолат дай. хоб сета рақам ҳаста ки ҳар се рақамошон кор мекунад ва рақамои ахирашон рақамои Россия WhatsApp ҳам пайваст метавонед бештар маълумота гиред. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. ди мошини фурӯшии навбатӣ ҳастай дӯстон ки мошинаи боркаш Forlan 3360 соли 2011 соле ки 34 дизелай коробкаш механикае. ҳолати мошин мега беҳтаринай. мошин мега то моҳи январа ҳуҷҷат дорад. 4 балон мегад 80%. салон тоза. кабина ҳамаш дӯстон азиз 92 то наимқа бор мебарад, яъне ки зиёдтиш кати. Forlan мега сайзитаниёи беҳтарин Forlan 3360 2011 сол дизелай. техпаспорт ҳамаш 100%. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз ва фурӯхта мешавад бо нархи 60 000 сомонӣ ки боз муомила дорад. 60 мега кадоме ки мехара омада бина мега арзон карда метиҳем. хоб ин ҳамин рақамҳои вавилон Тоҷикистон аст ки позитсияни кор мекунад. дӯстон азиз, метавонед ки аз ҳамин рақамҳо бештар маълумота гирен. мошини боркаш Forlan 3360 беҳад мега сайистияниш тоза ҳастай. хайр нашод нархашон мега арзон мекунем. хеле дар ноҳияи шаҳри Туз баем рафта бинева рақамошон ҳам 24 соат кор мекунад. албатта занг занед. дӯстон азиз, лайкҳоро фаромӯш накунед ва навори моро подлисаж кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастай баъдрон ки дар кузифи хечибе ки мошине ки як даст гаштагӣ. мошин мега як даст гаштагӣ.
соли барои 16-19 ҳастае ки сӯзишвориш бензини холия мегӯяд газ надорад, то қабл бензини холи мошин мегӯяд тозагай як даст гаштагай. Мотор 1.6 литр простой мегӯяд, коробка механикаи ҳолати мошин мегӯяд беҳтаринай. Мошин монитор дорад, яъне ки телевизор люк дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то моҳи декабрай. Мошин умуман мегӯяд такси гаштагӣ нест, фақат аз хона ҳамин магазин рафтагӣ аст. Яка мақсадам хеле магазин доштия, фақат барои ҳамхеле ҷои кор рафта омадан, ҳамхеле мошин дури дур мегӯяд то ҳамин района буромадагӣ аст. Мақсад райи дур хеле кори вазмин кадагӣ нест, гаранчкати такси пакси гаштагӣ нест, пӯшидагӣ надорад. То декабра ҳуҷҷат монитор рул ва дӯстони азиз мошин як даста. нархша мегӯяд 43 000 сомонӣ мегӯям, бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомида. ин ҳамин рақамҳоша рақамҳои Мегафон Тоҷикистон аст. 24 соат кор мекунад мошин дар Абдураҳмони Ҷомида, яъне ки райони Кӯйбеш намешавад. Нашод нархша мегӯяд арзон мекунем, маромад занг занем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбати мо ҳастае баъдрон ки ай Москва. Daiwo Nexi 10 астае ки соли барои 2011 солае ки сӯзишвориш бензини холия. Объем мотор 1.6 литра, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтаринай. мошин мегӯяд ягон кам будна тозакай мошин хеле ки дасти як бародари тоҷик да гаштесай. мошин 100%ай. мошина мегӯяд причинаи фурӯхтан мегӯяд просто мегӯяд Тоҷикистон мерам мегӯяд ба ҳам хотир мефурӯшем, яъне ки ҳамин сабаби фурӯхтанаш ҳамин барои Тоҷикистон рафтанае. мошин мегӯяд ай учёт буромадагӣ аста, яъне ки ай қайд метавонед ки шумо дар қайди худтон дар учёти худтон монеша ва тамом мегирен ҳай мекунем. айни ҳол қарор дорад дар Москва Красногорск гуфтагӣ аст, древни Сабурова. Москва Красногорск древни Сабурова дар ҳамин территорияи Москва бошем. нархша мегӯяд 165 000 рубл мегӯем, бо муомила дорад. Daiwo Nexi беҳтарин ҳолат. ин ҳамин рақамҳои Россия аст ки пайстияни кор мекунад ва рақамҳо шуда WhatsApp пайваст доранд, арзон мекунад, маромад занг занем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F астае баъдрон дар кузови караван астае ки универсал. соли барои 16-96 астае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объем мотор 1.6 литри простой, коробка механикаи. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор. дӯстони азиз, мошин камтар тозагӣ мехоҳам, мақсад ки мошина химчистка палисос обшим як мойкаи хушрӯ кардан накунад. фақат мошин мегӯяд инамхе ҷазира дига маҷош 100%ай. камтар лакаш мегӯяд сӯхтагӣ астае. мошин мегӯяд мотор соз астае, ҳуҷҷат солона дорад, сайтлаш мегӯяд беҳтаринае. фақат дурунша як мегӯяд мисол дуруш чиркина мегӯяд тоза кардан накунад мошин, яъне ки обшим камтар ҳамхали тозагӣ мехоҳад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 19 000 сомонӣ ки боз ягон сум муомила мекунанд. Не ки илтимос мегӯяд фақат ай соатҳои 7 бегаҳ мегӯяд усу занг занед. мақсад рекламаи мо агар саҳарӣ бура метавонед ки шумо бегаҳ ай соати 7 усу занг занед. рақамҳошон дар поини видео. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F астае баъдрон бояд тега Opel хечебек астае ки светои сурх, яъне ки светои вишневӣ. соли барои 16-92 астае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. моторош 1.6 литра, коробкааш механикаи. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска 4 табаланои 80% дӯстони азиз ва салоншам нормалия ва люкам дорад. як сола ҳуҷҷатам мегӯяд дорад, кам мондагӣ не ки ҳуҷҷат 100% дорад. ва дӯстони азиз ҳам газ ҳам бензинаш мегӯяд 100% кор мекунад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз ва фурӯхта мешавад бо нархи 16 500 сомонӣ ки боз муомила дорад. дар ноҳияи шаҳри Туз ва нархаш 16 500 сомонӣ 91 сола, не ки мошинча нахад ва люк пӯкам доштае. рақамошон рақамои TCL кор мекунад. кадоми шумо агар маҳбуб карда бошед мехарида бошед, рақамошон кор мекунад. метавонед ки бештар маълумоти пурраша аз соҳибашон гиред. маромад. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A астае баъдрон ки соли барои 1989 астае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объем мотор 1.6 литра, коробка механикаи. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои солонаш мегӯяд бучидагӣ астае. салон тоза, раднои краскаи, 4 дискаҳои рамашкаф ва 4 табалонаи средни дорад. дӯстони азиз, мошин хай 100% кам-кам яхеда ҷои краскаш, яъне хеле сарапина хестагӣ дорад. обшим як қасме чиз ки агар хоҳен
меки нахоҳен хай барои тарафҳои қишлоқда мешавад. нархиш мега 13000 сомонӣ аст, бо арзонтар кардан метавонед ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Ховалингда. рақамошон аст Вавилон 918 кор мекунад, кадомтон мехаред марҳамат тамос гиред. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. боз як мошини советский аст бадрон ки ваз 2100 аст ки мошинои молодёжни бо нархҳои арзон. соли барои 1991 аст ки сӯзишвориш бензини холия авбио мотор мегад 1.4 литр коробка механика ҳолати мошини мега беҳтарин скамейкош тоза салон тоза 4 калпак радной краска ва 4 балон мегад пачкай аккумулятор шам мегад пачкай дӯстони азиз мошин мега нахадувай не ки ҳуҷҷатош бучдагай фақат балон ва аккумуляторш пачкай. нархи мошина мега 8000 сомонӣ мега бо арзонтар мекине мега ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён. кадоме ки наличи мегира мега арзонтар метиҳем. ина мухлисони ваз 2109 мошинчаи хуб бе расход марамат на рақамошон аст мегафон кор мекунад. бештар маълумота гирем. дӯстони азиз фақат лайкора фаромӯш накунед, албатта гузоред. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон бояд яка мошинои советский аст ки ваз 2110 мошиное ки молодёжни бо нархи бениҳоят арзон. соли барои 2002 сола ки сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад авбио мотор 1.7 литр коробка механика ҳолати мошин мега нахадвай мошин мега айҷош заводид мешавад мошин мега фақат ами камбудиша як краскаш мекунед тамом дига ҳама ҷош мегад 100% мега айҷош заводид мешавад дига камбуди фақат камбудиш краскаи бадром. нарша мега 7000 сомонӣ мегем бо арзонтара мешавад мумкин хай 5000 да мумкин 4000 мумкин 6000 да мумкин тиятона хай бухтун савдо мекунем. 7000 сомонӣ аст ки фақат расходош як краска айҷош мега заводид мешавад то қасуми холи алиш намешавад. мошин бадрон айни ҳол дар душанбе тарафҳои пойтахта қарор дорад. дӯстони азиз рақамошон аст мегафон мухлисони ваз 2110 кадомтон ки мехарен метавонед ки занг занед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. ваз 2107 аст бадрон ки мошинои советский мошинои молодёжни светои сафед бо нархи бениҳоят арзон. соли барои 1995 аст ки сӯзишвориш газ бензин кор мекунад моторош 1.6 литри капарастои коробкаш механика ҳолати мошин мегад нахадвай камтара мега мелич кор дора мегад ам динамикш як ҷош мегад вайрона яъне ки технически кор аст дига маҷои мошин мегад 100% мошин салон тоза радной краска хе нахадвай бо аккумуляторш мега пачка. нархи мошин мега 6000 сомонӣ аст бо арзонтар ҳам мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри турсунзода яъне ки регарда 6000 сомонӣ бо ягон сум агар ки шумо харидор бошед муомила мекунад чихолои пачка салон тоза обшим мошинша каганда хай нархи арзона ӯ мелечовкаш хай бахайра мекунем. рақамошон аст дӯстони азиз дар пои видео кор мекунад кадоме ки мехарен занг занед ва дӯстони азиз навора тамошо кунед то охираша бо мошинам дорем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. ваз 21099 аст бадрон ки светои серебристи сӯзишвориш газаш кор мекунад мега бензин газаш вайрон аст ва мотор 1.6 литр коробкаш механика ҳолати мошин мега беҳтарин ҳолатай. дӯстони азиз фақат ами камбудиш шавна ки скорости сеюмаш мега мепартояд дига ҳама ҷои мошин мега 100% чихолои нав салон тоза радной краса балон ҳолати корӣ фақат ами скорости сеюм мега мепартояд. инашам баъдон нархиш 6000 сомонӣ аст ки бо арзон мешавад не ки одамое ки агар 3000 4000 мекунанд не ки занг назананд то 5000 арзон мешавад хай бухтун гап мезанед. дӯстони азиз соҳиб шудаги одамое ки 3000 арзон мекардаги бошад ё ки 3-4 мисол занг назананд хай бикунанд ҳар мумкин якин мазур ки 1000 сом арзон мекунанд. мошин дар территорияи душанбе айни ҳол ва рақамошон аст мегафонай фақат камбудиш скорости сеюм мега мепартояд хай кадомтон мехарен занг занед. ва ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигаҳбонтон.